ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, бисёриҳо савол метиҳанд дар бораи кор дар ширкати Атоми. Дӯсто, кор дар ширкати Атоми барои занҳо беҳад осон аст. Чӣ хеле ки садҳо бор гуфтум, балотон намесӯзад ай ширкат. Ай звания намеғалтед, дар 6 моҳ як бор харид мекунед ва ногуфта намона ки беҳад маошҳои нағз ва маҳсулоташ сифаташ аъло дараҷа аст. Аллакай духтарои тоҷик маошам гирифтанд, маҳсулотам харидорӣ карданд, натиҷаоша диданд. Ай ҳама беҳад ай сифати ами бори ширкати Атоми духтаро хурсанданд, қаноатманданд. Мегӯянд ки борош ҳамаш качественное, зубная паста, кремо, ҳама чизе ки ҳамҷо харидорӣ мекунанд. Хулоса кор дар ширкат ай рӯи миллион рафтеста, занои тоҷикои калон гирифтестиам, бисёр харид кардан лозим нест. Чӣ хеле ки медонед дар 6 моҳ як бор харид мекунед ва агар шумо хоҳед кор кардан, рақамҳои саёҳатбоно дар рӯи экран аст. Бинависе корам мефаҳмонанд, кори осон аст ва пули нағз мегиред, дар хона 6 нағз пул кор мекунед. Барои ҳамаи дӯстони азиз ай маҳсулотҳои ширкати Атоми харидорӣ кунед ва ҳамроҳи саёҳатбону корро дар ширкати Атоми оғоз кунед. Беҳад кори хуб. Ина патишко корм 76 кило буша наобромада қариб 2 кило 800 айнаи майдаҳои 14 сомон 300 грамм. Хеле кицикета наодидестам. Бо ай ида калоншам битай чи? Не ҳавай битай. Ашам просто дромадагим ҳичи намехарам. Шидат дорум. Кира рамона лефтум бия товай ашан дром. Чапи педигри 15 кило ай 495 сомон ай орда қимат ай идите. Ай орда қимат ба мара меган ки чива корум намети сагота ролтун бас айшон ай саршон зёти ай ку дигариша бинем чанд сум ай короче уш 100 сум ай иш қимат будай. Наи чапи 339 сум иш 495. Барем то омадани вай просто видео кунум шумо бинем. Намегум ки ами кӯдакои манда пластилин интересни нест. Ай вақти мада ҳам хеле интересни буд пластилин, чортагаб доштем. Бо и чанд хеле чизо интересни нест айшон. Слайм интересни айшон. Раскраска интересни нест айшон. Мебаришон пеш-пеши по. Ина и вообще мо аи занҷирак месохтем барои мактаб соли нави занҷирак. Цветная бумага худо мектем те соли нав шои занҷираксозию бо фонар балогу баттар. ҳозирак кӯдако фақат телефон. Бояд ана хеле тарозу бигирем. Майда чакаку иш 99 сум да ина иш хеле максимум 5 кило. Мода граммаки бояд кило кунада 100 грамм 50 грамм. Интересно арзонтаракш набоша. Ина ибда 72 сум. Ё ай игирем. Хеда болош мемони ё ки ай и чӣ маслиҳат метиҳи ҳозир ман серавно намехарам. ира ҳафтаи дига мехарам. Ва фикри шумо ай иш гирем ё ай иш. Иш 72 сум буда, иш 99 сум. Иш боша ишам тарозу боша. Хай хеле шумо даркор нест. Мода ини майда ча даркора ки пакетикора баркашем. Ассалому алайкум дӯстони азиз. И известный копилка иҷада бояд духтаро пули як хона ҷамъ шава. Мо ҳама да кӯмаки шумо ниёз дорем. Ана ёрдам кунем ки и гӯдактияи шумо ине кани ва ё гӯдакои дига. Ана дӯстони азиз. Ана мо бояд ҳама каса дасти ба даст анамиёда ёрдам кунем. Анамисе тифлак анамино ҳами копилка пур шава. Ёрдами шумо мода даркора. Як зани хайрхоҳ ки номша намехоҳа ҳатто гуфтан мегӯ куне як коғаз, ду коғаз, се коғаз, чор коғаз, 5 коғаз ба дасти ман роӣ кард. Гуфт апай хосият ҳамира бар да ҳамун зан бите ва ман мехоҳам ки ҳами пула умеда расход накуна, бизнес куна. Ҳамаша бизнес куна. Мо гуфтем ки хай мо риск намекунем ҳамаша бизнес кунем.
ما گفتیم $300 هم اومده در کپیلکا میپرتویم به خاطر که ریسک نکنیم یک باره. بسم الله الرحمن الرحیم گفته $200 ده подписчику عزیز $200 ده ما بار میاریم اومده ده و نصیب اومده در ویدیوش یا بازی دارم اومده در ویدیوهاش نشان بده که چی باری داره فروشی ما را ارزانتر کوشش میکنیم بیاور شما میتونه هم اینترنت مگزینش خریداری کنه باروشا هم میتونه که انا просто بنویسه من باروشا رکلام میکنم همین $200 ما کوشش میکنیم که بسیار شوه همین رو چند مای 28 مای 28 فеврал башки мисола меша чанд сол ба як бор хулоса якми мардам шумо да отчет метем ки $200 чанд доллар шудагия ана михали ина ба умеда ягон гап гуфтанӣ боши гапзан калом ҳазор раҳмати калом наминадорам насиб яке ҳаваш нақш шуда меравад манам ҳаракат мекунам тиреза история треза треза чанда чия ба якним ба якним напанав мамана напанав ай завод рай калегани да коини кашкати ҷо дасташ аст ду тараф треза рай шиша дорад размераш якним ба якним нархи худаш 1900 будааст ана ина ягон телевизор стиралка ёки холодильник нав ёки кӯҳна будааш фарқаш нест техника все равно бо меравад алиш мекунад агар касе алиш кардан хоҳад марҳамат ана дӯстони азиз ана михе ана бора мебиёрем видео мекунем мебинен бороша харе савоб мегирен бо касе мехоҳад кӯмак кардан рақамоша ҳамҷа мемонум ёрдам кунен просто гапи зиёдӣ назанен ки асабои умеда харобай амада дӯстони азиз дар хонаи умеда кӯдаком дод зада истам ки ман дод зада гап зада истам ки овозома шумо шунаве ана ку дӯстони азиз и 2000 сомонда мо фикр дорем ки чӣ биёрем ки умеда дар интернет магазинаш фурӯша умеда мега ки ман метавонам чизои занонара савдо кунам масалан двойка биёрен мега ман намедонам 50 сум ягон сум дар болош мемонада бо ягон чизи женский носки шумо чӣ тавсия метиҳед духтаро ман медонам ки шумода интересная зиндагӣ умеда бисёриёт мешиносеша баъди видеои ма бо нависте ки мо хурсанд шудем ки ёфтеша ана фикрои шумо чияй барои ки ҳозир мо ҳеҷ овардагӣ нестемша ана фикр дорем ки ҳамин корвон арзонтар чӣ биёрем ки битона дар болош ягон сум монда буфурӯша камтарак зиндагишда ақаллан ҳамин пули 2000 мисол расход нашава ва зиёдтар шава чӣ хеле ки мебине ҳозир зиндагиш вазбинай касоне ки мехоҳе кӯмак карда рақамҳои мада бинависем ман шумода рақамҳои умедара меёбум метиҳам барое ки бисёриё вайда навистиян вақте ки мо гуфтем рақамҳои вайда нависен мардако бисёртар навистиян ки хабиё зани дими мошав зани ман меши ман тада ёрдам мекунам ҳамахале предложениҳо кардиян проблемаи зани диюм карочида и ябора камтар медоне ки асабош чӣ хеле ай дӯстони азиз ва тарсон шуда баъди ҳамин гуфт мада ҳичи дар кор нест вақте ки ҳамин $500 ман тада мебиёрам гуфтум я занак $500 роӣ мекуна гуфтум ман ҷа скриншотша мемонум умеда гуфт дар кор нест мара дар комментария ҳақоратт мекунан ҳарчи меган ҳамин пул мада дар кор нест ман намехоҳам гапи зиёдӣ ҳатто ба мо фаҳмондемша ки и пул ҳичи гап надора гапи мардама гӯш накӣ биги ёрдама зиндагита давом те ва биге маҷбуран бурда додемча и гуфт ки ман наметавонам ҳамин ман вақте занг мезанам рақамома метиҳен занг мезананд меган биё зани ма шав ё ки биё ма бефарзандам як кӯдакта мада тени хеле предложениҳо ба ҳамин хотир рақамҳои худ ман касе медоне кӯмак кардание шаё ягон қатиш гап задание нависте ман шуморо пайваст мекунам ана мехе дӯстони азиз фикротона нависе ки чӣ мо метавонем ки умеда ёрдам кунем чӣ мо метавонем бихарем биёрем ки умеда ҳавая фурӯхта тона духтаракои азиз касоне ки борош дар дасти моа метавонӣ рақамҳои 9947499 қади бинависе мода инамҷада мемонам ватсап оиди боро ва маҳсулотҳои харидорӣ кардагитона гирен аз соати масалан 10 то соати 5 шумо метавонед ки биёе боротона гирен доставка дар тамоми ҳамин шаҳри душанбе 20 мисол мепарторе курьер мебара мерасона боротона хулоса анам хеле ана дӯстои азиз боч бугум влог тамом шид
последнее время влог кам шдестай, ба хотире ки кор бисёр шдестай, вақт нестай. Ана бароми влог кам баромадестай. Ник ма кӯшиш кардам ки шумо бе влог намоне. Ана дар видеои оянда дар бораи кор дар ширкати Атомӣ ай таҷрибаи худам нақл мекунам. Дар видеои оянда чанд одам зери дастам кор мекунад, чанд қабал дорум, кай ма кора сар кардам, ки мара ин кора нишон дод. Хулоса дар бораи ширкати Атомӣ дар видеои оянда ҳатман гап мезанем. Ва дӯстони азиз, площадкаи кор барои занҳо рӯз ба рӯз калон шидааст. Чихеле ки мебинед ҳар рӯз як фирма, як ширкат. Ми фикр кардам ки худам ягон ширкат кушомам, хали раз ҳамин духтаро ай реклама меомадия, раз ҳамин корро мешидай. Не ки барои и ҳама тарафа фикр кардан дар кор ва баъдан сарҷамона масалан ҳамин корро мумкин ай пеш бурдан. Оли дар фикри ҳамин корро ҳастем, ҳозир рашта нев дар фикраш ҳаст.